Буда. Немҷа ромадааст. Куда? Командир нест. Я нест? Нест, нест командир. Инҷа ромад. Нест, нест. Нест, нест командир. Нест. Нест. Дарҷа набуда, таҷриба нашди? Нест командир. Ё куҷа намедин? Рафт таҷриба нашди? Тай сол нагу, тай сол. Тай сол хам шуд. Не, не, командир нест. Ин ҷамъ набуда. Барои чӣ Саъдӣ дар телефоном ҷавоб наметӣ, занг мезанам ҷавоб наметӣ, бемеҳр шудаӣ, сообщение рӯй мекунам ҷавоб наметӣ, ай чӣ сабаб? Сабабша бугу мада? Не, рости гап, Манижа, ман занг гирифтесам як. Дуюмаш ман ай безор шудам. Ман намехоҳам қатъи ту дига гав занам. Ман даже номерои телефонта ай телефоном даф кардам. Даф кардӣ? Ҳозир мебинем ки кира даф мекунад. Алло? Ассалом ака. Ака ҳамҷа военкомате? Ака салда дар кор то несте? Аҳа, ҳозир як адрес метум тон акаҷон, ҳамуҷа биёен. Майли, хоб. Куҷо будай? Едха. Ин ҳамиҷа дар фақат қарздоро меомадан, кун ҳамиҷа ба ҷо мешид. Ина кори кардагӣ ман дар ҳаққ кардам. Сабро. Мардак дала рӯз фанер бажо мешавад. Э, мо 2 сол шид ай қафои худ давидесем. Охи акаҷон, ман 2 сол шид дар ҳамин шифанер ба ҷою. Хай, кори кардакита кардӣ. Шугр бугу ки ман тура 2 сол ай қарздорот халос кардам. Анаку мери 2 сол хизмат мекунӣ, на ай ма мешӣ, на ай арӯсат, фаҳмидӣ? Рафтем. Э, бо мегирезӣ, то куҷоро мегирезӣ? Давидани гусола то даҳани кардон гуфтаанд. Е, командирҷон, ин сари либосҳои шуморо би мардак гусу беста, занак бино мегиреза. Кам гап зад. Чанд бор даъватнома рӯй кардем? Даъватнома додем ки ба комиссариати ҳарбира биё, ба вайкамата. Повиска. Э, раҳмат, бовар ки, бовар ки, гап нест, апашка, гап нест. Қатъи шумо оризанако ҳамкорӣ карданд дар кор. Мад завёд родину, хизмати чанд мардаки дигара хидмат кардӣ. Раҳмат. Зинда бошед. Рафтем. Тез тез биё. Е, ака, мара куҷо мебаред шумо? Хеле куҷо бурдесем? Хизмат мебаремад. Хизмат? О! Охи мара бефоида бурдесем шумо. Е, бача, чӣ хел бефоида мебаремад? Баръакс фоида, бо ҷоя кас гирад, ту пур мекунӣ. Командирҷон, чашмои ман намебинам, ман курум. Курӣ? О! Чӣ хеле исбот мекунӣ ки ту курӣ? Исбот кунам? Он ҳамун салбара дидӣ, ака? Кадому салбара? Он ҳамура. А, номра? О, дидесам. Он ҳамун салбара? Ман намебинам. Чӣ? Манжа дидӣ хисара? Афсӯс пулам намерасад. Э, ту як умри пулат намераса. Хисара мегум, инҷа гуфтага ки афсӯс пулам намерасад, хима нагуфтестам. Э, я чи аввал бифаҳм? Э, илтимос. Биё. Чӯка? Олим, садсола шави илоҳим. Раҳмат, раҳмат, ҷонакам, раҳмат. Ҳа. Ҳамин кай ки пеши ман омадӣ ку, илтимос ҳамин китобта наёр, дар хонатон мехонем китобта. Китоб ман илтимос меёрам. То ту омадан гуфтам ки бихонам, ака, ту як соат дер мекунӣ, то кар фар мекунӣ, мепӯшӣ, медонӣ китоб чӣ хеле? Китоб мафкураи одамо кушод мекунад. Фаҳмидӣ? Донод мекунад. Тамоми чира меомӯзӣ ай китоб. Бачара би. Э, мону бача, ту мара би, чо мекунӣ ӯ бачара? Ай? Э, вая би гиря дора. Ха, гиря дора, урам ҳолу ранги ман, баъд ҳар ранг ман гиря мекунам, барои ту ман гиря мекардам ку. Не, нав ба қапот кардам. Э, вая касе задагиай чӣ? Э, задагӣ нест, охири ҳар як гиря хандае бо, э, мара нигоҳ. А, духтар шуд, ба маша нав қад, ман ҷанҷол дошт, китоб ба гирифт. Э, хаб ку, ура бин. Ай. Хай гӯш кун, хай. Хай гӯш кун, чӣ мегӯяй, не, гапи ту. Ҳа, гапи ту. Ана туро гум кардам. Бе ту чӣ кор мекунам? Агар ягон кас туро биёвад, лавте дар лӯш мемонад. Мелесита. Мегазита. Э бача. Созӣ? Меша. Чо кадӣ? Иха ба алам гирья дорӣ? Ба фикрам дӯстдоштата гум кардӣ, а? Не, чупа-чупусма гум кардум. Ассалому алайкум. Биён ака. Раҳмат. Отақ хонада. О ака, биё. Салому алайкум. Биё, биё. Гамниз. Аммо отута я файр. Ози, ози, ози я дахр ака. Ози. Майл, майл. Намегӯй ман. Суку. И ассалому алайкум. Ва алайкум, ва алайкум. Сози худ саломат Чӣ кунай худ худ. Хом буди, ғам додум. Ғам доди, о ака, ғам чай, ҳамат ғам метен шумо ҳамсоё. Як кинои зур шесам, ҳамро тамошо кардесам. Баъд аз он кинои зур ки тамошо мекунӣ? Я будум, не хай, ма кор дорум. Гапза, тез-тез гапза. Ҳамсоя. Амбур дар кура, амбур. Я хизмат, я амбур те. Чӣ дар кура? Амбур, амбур. Амбур? Э, безор карден. Ятад миёи атёрка, ятад миёи амбур, ятад қарабоӣ, ятад о. Чӣ гапаи? Амбуру атёрка. Иҷа хонаи ма шумо дар Султони Кабиру ҷалҷамай? Надорам амбуру атёрка. Ҳамсояе ҳам бояд дошта бошад одам дар рӯзғору шакчиёзӣ. Бирем бихарем хитон. Безор карден, э? Не ки хай бахшиш ака. Ма аками дари ҳамсоягарида бихезм Султони Кабир ё ҷалҷам бирам. Ака ҳамсоя гуфтум биём бигирам айты. Охи не, бирам не, ман ҳозир меометам та. Ҳол бо дар куҷою? Ман меометам та. Амбур не ки охи дар кура ку дар зиндагӣ ҳами чиз охи. Рост мег, ман мехарам. Бихарен охи. Мехарам. Саъдӣ? О, Саъдӣ? Э Саъдӣ? Э Саъдӣ. Лабай, лабай дадам. Бахшиш. Биё бачам амбура биков ё бите қатият кино сарши. Ози, ози, ози. Ҳозир меометам та. Майли. Ё. Саъдиҷон! Ёфтумуш, неёям мешавам. Раҳмат, э ҳамсоя, раҳмат. Ёфти ака? Ҳо, ёфтум, ёфтум. Ҳами атуркашон баром, а? Хоб, хоб, тез биёр. Сана, тоҷик филмҳои хона дидӣ чӣ хел кинои зурай? О, кинои зур метавон. Гаштай туркӣ тамошо карда, диски туркӣ бихари хел. Ин нера тамошо кунӣ, нигоҳ чӣ хел. Актёрора би, ҳама зур профессионал фасон бозӣ мекунанд, ҳама наз. Отан? Э отан? Я мардак омдай файро дорта. Кияю мардак? Намедонам, мего отус файро ку? Ту чӣ кор кезӣ дар ҳамуҷа? Намедонам пишти хонада бозӣ кунӣ набинанд та. Я мардак омада. Бигира. Бо кияй? Ассалому алайкум, ҳамсоя мағзи сози, салом алайкум. Ва алайкум. Як мосум қарз наметиҳад. Бароям орд роғанам майдаву чайда гуфтум як хонада бигирам, гуфтум як мосум қарз битиҳам ҳамсоя. Ту безор кардӣ, бовар мекунӣ? Ҳар ҳафта меои қарзи, қарзи, қарзи. Ҳоли ваёша додӣ? Ай қарз гирифтана дар танат гӯш намонда, э раби? Скелети 700 сола? Чӣ гап ба дигар қарзи қарз де? Насиб боша ваёшам мебиёрам. Кай меёрӣ метӣ? Мегӯй ман банкам. То ҳамин ойликор ягон сум медодӣ ки саросимаи батам. Худам одами бекор ҳила зиндагӣ ма бурдесам қарзи қарзи. Ҳам кашлоки мара ту холӣ кардагӣ. Қарз бидӣ. Ай ба намедонӣ ҳам мардаи капако. Нигоҳ накун, тарчишм накун. Ман кашлок ай ту. Э бача, бихай ҷон, безор кардӣ. Телефонбозӣ карда метавонӣ, ақлет мегирӣ ҳамаи чира. Дигар тида пул мул нест, фаҳмидӣ мара, а? Савз фаҳмидӣ? Айс пас касе мара пурсид, ман дар хона нестам. Отам дар хона нест. Фаҳмидӣ? Нестӣ. Нест, ҳо, нест. Отам дар хона нест. Ҳо. Отам дар хона нест. Ту бахадми? Безор кардӣ? Ах, намефаҳм чӣ хеле гудакай асабон дар расиде. Намедонам ки киноро тамошо кунӣ баъзу. Охай вай гудак чӣ гуноҳ дора, мардак тисни гудак дод мезанӣ? Чӣ хеле гуноҳ надора, додзанӣ траби? Ай. О чӣ гуноҳ дора, рафто ки ягон бало кунад хча ҳамхе. Мефаҳмониш намефаҳмон охи. Намефаҳмам. Барвақттар фаҳмондан дар кор ҳаму гудака. Барвақттар фаҳмондан дар кор. Дар хона те охи бифаҳмониш чӣ кор каде охи? Хай гапи мара не, гапи ту ҳам хеле кадай. Гудак бечора ягиҷо медона. Бисёр ғирғир накард? Ғирғир накард. Дод назан сини гудак. Сини гудак дод. Гудак гуноҳ рафта ки хча ягон бало кунад ҳаму гудак. Ҳеҷ намекунам. Мегум асабом дар расид, намефаҳми асабом дар расид. Э мардак, ҳами ту ҳами пул ҳар дид яген. То дар асабото нарасан хушрӯ кор намекунем. Саъдӣ? Э Саъдӣ? Саъдӣ? Чанкар, ман ним соат чи тура файрод кардистам, ту кари намешнавӣ? Овозотонро нафаҳмидам ман. Чӣ хеле овозои маро нафаҳмидай? Ман ним соат чи файрод кардистам, кари намешнавӣ? Отаҷон, охир шумо дар хона нестем ку.